бозори фаровони шаҳри Бухтар маркази вилояти Хатлон шаби 1 июн оташ гирифт. баъзе аз сокинон гуфтанд алангаи оташ хеле баланд аст. дар натиҷаи ин сӯхтор 12 нафар ҷароҳатҳои гуногуни ҷисмонӣ бардоштанд ки вазъи яке аз онҳо вазнин арзёбӣ мешавад. аз раёсати тандурустии вилояти Хатлон ба радиои Озодӣ ин хабарро тасдиқ карда гуфтанд, як нафар соҳибкори 52-сола дар бемористони қарияи болои Бухтар бистарӣ шудааст ки наздик ба 90% баданаш сӯхтааст. Сиҷоуддин Саломзода раиси шаҳри Бухтар дар суҳбат ба радиои Озодӣ гуфт ки сӯхтори бозор шаби 1 ба 2 июн рух додааст ки талафоти ҷонӣ нест. ҳоло ситод ташкил шуда зарари он муайян карда мешавад. оташсӯзӣ дар қисматҳои қолинфурӯшӣ, телефонҳои мобилӣ, дастгоҳҳои электронӣ ва матофурӯшии бозори фаровони шаҳри Бухтар рух додааст. ҳамкорони мо мегӯянд даҳҳо соҳибкор ҳоло дар назди бозор бо масъулин ва намояндагони мақомоти маҳаллӣ мулоқот доранд. оташ гирифтани бозорҳо дар гӯшаҳои гуногуни Тоҷикистон солҳои охир зиёд иттифоқ меафтад. мақомот дар чанд ҳолат гуфтанд ки риоя накардани қоидаҳои бехатарӣ сабаби оташ гирифтани бозорҳо шудааст, аммо дар ҳама ҳолат ҷуброни зиёни расида ба соҳибкорон ва барқарор кардани тиҷорати онҳо аз масъалаҳои баҳсбарангез мондааст. тоҷирон дар баъзе маврид ҳолатҳои барқасдона оташзада шудани бозорҳоро аз эҳтимол дур намедонанд.